салом алейкум бачакои хурсон лайкура бзанин ай бародарум чи ака анушермон ай хурсон яка не анушермон ай хурсон ай ҷош яка ай райониш на бачаи хурсон лайкура бзанин пайпча цакне и бардар ай хурсон омад я телефони девунаш дудум ака телефон айшонте ина дем бачо пачкай сурат севгаздагира дена сурат севгаздаги ам сурат севгаздаги боша бодоне ки айфон ака на то бренда я бародар айфон X хард қабил ака телефон чӣ хеле маъқулайт ака одамонро чӣ гуфтани бачаи хуросонро чӣ гуфтани ака биёин хайр кинем бия мигирем не на бачаҳо адресаҳомо сентри қирғанай бозори фаровон дукони 84 дена я 814 дукони 84 бачаи хуросон лайкора бзанем пайца цакне видеои наво ки шундам я бачаҳо шумо телефони кӯна ҳам дошта бошен бием боло шунта телефони пачка бибин ака хайрои сафед рафти гап чап ки хуросон на поли рост мана таъриф кун майли чӣ хеле таъриф кун магазин кас куна таъриф ку чӣ хеле ина бачаҳо лайкора бзанем пайца цакнен адресаҳомо сентри қирғанай бозори фаровон дукони 84 доставка бепулай бачаҳо доставка 25 шаҳр наи вилояти хатвон бепулай на дем бачаҳо я 814 дукони 84 лайкора бзанем пайца цакнен падили цакнен видеомо памша хел бардара нарх навой телефоно бохабар шава дар тоҷикистон телефон арзон ай бачаҳо мақсаду яка хайрафти гап чап бачаҳо цакнен ина бачаҳо дар панаи худо бошен бачаҳои хуросон ба пеш дар панаи худо бошен ина бачаҳо бин мараван